Ҳамотон ба салому алейкум, дӯстони азиз. Чақадар шуд, ки видео накарда будам. Ҳозир нархи гӯштро мефаҳмам. Имрӯз 12 ноябри 2023, рубл ба сомон 117 сомон. Дӯстони азиз, як роликро тамошо мекунем, баъд нарху навоҳоро. Шумо дар хориҷа зиндагӣ мекунед. Агар тӯю маърака доред, барои сабти баландсифат ва нархҳои дастрас ба наворбардорони ватанӣ муроҷиат кунед. Наворбардори касбӣ Санҷар Медиа имрӯз имконият дорад, ки дар шаҳрҳои Санкт Петербург ва Москваи Федератсияи Русия тӯю маъракаи шуморо дар сатҳи аврупоӣ бо маблағгузории тоҷикона сабт кунад. Фаромӯш накунед, барои оне ки рӯзҳои хурсандӣ дар хотираҳо нақш банданд, онҳо бояд хело хуб наворбардорӣ карда шавад. Пас Санҷар Медиа дар хизмат шумо мекунед роҳат. Телефон барои тамос 98 867 94 94 98 858 39 39. Тӯю маъракаи шумо бо студия Санҷар Медиа боз ҳам зеботар мегузарад. Гавнес, якта мусофирангова, якта съёмка кунам. Чақадар шуд, ки съёмка бурамдагим, не? Хуб, амаҷон, гап нест. Бисёри одамо розӣ намешавад, барои ҳамин сабаб гуфтам. Дӯстони азиз, нархи гӯштҳо мефаҳмем. Ҳамаша нависта мондагӣ, шурӯъ кардем. Гӯшти гов 70 сомон, гӯшти гӯсфанд 80 сомон. Ҷигар чанд пул, ама? Ҷигар 70 сомон. Ҷигар 70 сомон. Лахмо чи? Лахмо 90 сомон. Лахм 90 сомон. Думба чи, ама? Думба 100. Думба 100 сомон. Камтар барои шумоён навор гирифтем. Амакҷон, шумо барори ко ҳазор раҳмати калон. Камтар бошад ҳам пешкаши шумоён гам. Ба касе ки писанд омад, ҳатман лайкро фаромӯш накунед. Шумо назм мехоҳед, дурустме?